салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси Хурсанд топ хабарҳои варзиширо бароятон мегӯяд. Сар мекунем. ҷоизае ки ҳамагӣ як рӯз пеш аз туби тиллоӣ супорида мешавад. То имрӯз чандин номинатсияҳои ҷоизасупорӣ барои ҷанбасти сол баргузор шуд, вале ягон ниҳоди ҷоизасупор ба Месси ҷоизаи беҳтарин футболбози солро бо фарзияи худ надод. акнун мебинем ки имшаб маҷалаи Франс Футбол ба қавле ба кадом рӯ ба Лионел туби тиллоӣ медиҳад. Федератсияи байналмилалии таърих ва омори футбол дирӯз бо фарзияи худ беҳтарин футболбози соли 2021-ро муайян кард ва имсол ҷоизаи мазкур ба Роберт Левандовски, ҳамлагари полшагии дастаи Бавария дода шуд. Кори Федератсияи байналмилалии таърих ва омори футболӣ аз номаш маълум аст ки он ҷо бештар ба далел кор мегиранд ва ҳар ба қавле қадами футболбозонро ҳисобу китоб мекунанд ки аз рӯи кулли оморҳои футболӣ Левандовски бештар аз ҳама фаъолияти назар дошт. Дар ин номинатсияи ҷоизавӣ Левандовски бо Ҷорҷиньо аз Челси ва Лионел Месси аз ПСЖ мубориза бурд ки рақамҳои ҷамъоварикардаи полшагӣ бозгӯи беҳтарин будани ӯ дар соли 2021 будааст. Дар овоздиҳӣ Роберт Левандовски бо соҳиб шудани 150 хол мавқеи якум, Лионел Месси бо 105 хол мавқеи дуюм ва бо 40 холи дигар футболбози Челси ва чемпиони Аврупо дар ҳайати мунтахаби Италия Ҷорҷиньо бошад бо 40% овозҳо дар мавқеи сеюм аст. Криштиану Роналду дар рӯйхати топ 10 бозигарони беҳтарини ниҳоди мазкур мавқеи ҳафтумро ишғол кардааст. Ҳамчунин дар даҳгона исми футболбозон Килиан Мбаппе, Муҳаммад Салоҳ, Кевин Де Брюйне, Ҷанлуиҷи Донарума, Нголо Канте ва Эрлинг Ҳоланд навишта шудааст. Имсол воқеан соли Левандовски буд. Ӯ ҳамаи ҷоизаҳоро мегирад, вале ғайри туби тиллоӣ. Туби тиллоӣ бозичаи кӯдакона нест ки ба Левандовски ким кадом як Ҷорҷиньову, Салоҳу, Мбаппеву Ҳоланд дода шавад. Онро имсол ё ба Месси медиҳанд, ё ба Лионел Месси. мисле ки дар футбол ҳам оҳиста-оҳиста ҷоизаи Оскарро ҷорӣ мекунанд. Финали ҷоми Либертадорес бо рақобати дастаҳои бразилӣ Палмейрос ва Фламенго оғоз шуд ки пайҳам бори дуюм аст дастаи шаҳри Сан-Паулу яъне Палмейрос ба гирифтани унвони чемпионии ин мусобиқа даст меёбад. Бозиро шаҳр намедиҳам, чун мутмаинам ки аз натиҷааш бохабаред. ин ҷо дар мавриди як саҳнае аз дохили ин рақобат бояд ҳарфе зада бошем ки ҳоло кулли расонаҳои хабарӣ дар ин маврид мавод нашр мекунанд. Дейверсон аз дастаи Палмейрас голи ягонаи дақиқаҳои иловагии бозиро зад ки ин бартарияти дастаашро кафолат медод ва барои кашол додани вақт ин бозингар дар дақиқаҳои охир хеле дер аз канори майдон баргашт. довари бозӣ барои кашол надодани вақт назди ӯ рафт ва ӯро хост зуд дохили майдон намояд. аз ин рӯ довар дасти худро оҳистаҳакак ба пушти шонаҳои Дейверсон монд ки натиҷаи хуб ба бор наовард. бозингар фикр кард ки рӯи шонаҳои ӯ ҳариф дасти худро гузоштааст. ӯ чунон рӯи майдон тоб мехӯрд ки гӯё ӯро мор газида бошад. дар наворҳои такрорӣ дида мешавад ки чӣ хел Дейверсон аз ғояти зарбаи тамоман оҳиста худро ба замин меафтонад. довари бозӣ бошад ба амалкарди ӯ як писханд заду дигар чизе нагуфт. довар бояд дар ин ҳолат ба худаш корди сурх медод ва Дейверсони ҷабрдидаро зуд ба беморхонаи касалиҳои рӯҳӣ мебурданд. дар чемпионати Португалия ба истилои кашмар рух дод. ин дар даври 12-уми чемпионати Португалия дар вохӯрии дастаҳои Белененсиш ва Бенфика ба миён омад. якбора 17 футболбози Белененсиш ба бемории COVID-19 гирифтор шуданд ва муқобили беҳтарин дастаи Португалия 9 нафар ба майдон даромаданд. бо ин ҳол онҳо мехостанд аз зуртарин дастаи чемпионат хол ситонанд. болои сухта намакҳо боз аз ин 9 нафар танҳо 2 нафарашон аз ҳайати асосӣ буданд. дигарҳош аз бачаҳои навраси академия ва ҳатто кор то ҷое расида буд ки аз 2 дарвозабон якеашро ба сифати футболбози хатти дифои канори рост ба майдон бароранд. кӯтоҳи гап бозӣ чӣ гунае дар боло гуфтем даҳшат баргузор шуд. аллакай дар дақиқаи якуми бозӣ дифоъкори Белененсиш тӯбро вориди дарвозаи худаш намуд. дар дақиқаи 14-уми бозӣ Бенфика баъд ба голзанӣ даромад. то охири қисми якум соҳибони майдон аллакай 7 гол ба дарвозаи худ сар доданд ва дар қисми дуюм онҳо ҳатто сари вақт ба майдон ҳозир нашуданд. баъди 20 дақиқаи танаффус онҳо пурра не балки 7 нафар ба майдон баргаштанд.
чаро 2 нафари онҳо барнагаштанд номаълум, вале 7 нафар муқобили 11 бозигари беҳтарини чемпионати Португалия ҳамагӣ 2 дақиқаи дигар қувват карданд. яке аз бозингарон тӯбро ба берун заду худро ба замин партофт ва пеши довар баҳона пеш овард ки бо сабаби лағт бардоштан ӯ бозиро идома дода наметавонад. а тибқи меъёрҳои футболӣ бошад аз 7 нафар бозингар кам иштирок доштан мамнӯъ аст ва бо ҳамин далел бозӣ қатъ карда шуд. онҳо метавонистанд ки аз аввал бо ин ҳол ба майдон набароянд, вале аз рӯбаҳ бар ин мурдан шерона ҷон доданро авлотар донистанд. барои мардигариашон баҳои 5, барои бозӣ баҳои 2. чӣ гуфтед? пеш аз супоридани ҷоизаи тӯби тиллоӣ, сармуҳаррири маҷаллаи диҳандаи ҷоизаи мазкур Паскал Ферре дар арафаи маросими ҷоизаспории имшабинаи тӯби тиллоӣ дар мавриди рақобати беохири Роналду ва Месси ҳарф зад. сармуҳаррири маҷаллаи Франс Футбол асрори мақсадҳои Роналдуро дар муқобили Месси фош кард ва гуфт ки Роналду танҳо як мақсад дорад: ҷанбасти карьера бо бартарияти як тӯби тиллоӣ аз Месси. ман инро медонам, чун Криштиану шахсан худаш ин гапро ба ман гуфта буд. пулу музду маблағ инҷо ҳеҷ нақше надорад. гап танҳо сари ҷоиза меравад. рақами як будан маънои онро дорад ки ту барои таърих талош мекунӣ. агар шумо ба омори Роналду ва Месси аҳамият дода бошед, онҳо бештари вақти фаъолияташон дар моҳҳои аввали тирамоҳ аст, чун маҳз ҳамин вақтҳо маросими овоздиҳӣ оғоз мешавад. аз инро Роналду барои ин то охирин нафас мубориза мебарад, гуфтааст Паскал Ферре дар мусоҳибаи охиринаш. охир чӣ ҷои мубориза бурдан аст дигар? як тӯби тиллоии Роналду дар дасти Модрич аст. равад гирад, аммо имшаб Месси тӯби тиллоии худро мегирад, ҳафтумашро. дар бозии чанд рӯз пеши Барселона муқобили Бенфика дар Лигаи Чемпионҳо медонед чӣ гап шудааст? Роналд Араухо, ҳимоятгари дастаи Барселона, гол зад ва ин гол барои каталониё хеле муҳим ки буд. ӯ то ҳадде хушбахт шуд ки дигар аз шодӣ намедонист чӣ кор кунад. вақти истиқболгирии гол аз ғояти эҳсосоти баланд худро идора кардан натавонист ва нобоб худро ба замин партофт ки дар ҳамин вақт мушакҳои пояш осеб бардоштанд ва хави маҷбур шуд то ӯро иваз намояд. ҳоло баргашташ ба майдони футбол номаълум аст ва аз ҳама ҷое ба истлоҳ безебии кор ин аст ки голро ҳисоб накарданд. голро ҳисоб мекарданд, кирои ҷон фидоӣ кардан мешуд. ба ин ҳол чанд вақт пеш Златан Ибрагимович низ гирифтор шуда буд ва монанди ин зиёд воқеаҳое шудааст ки вақти истиқболгирии гол осеб бардошта бошанд. вале бозингари Барселона аввалин нафаре аст ки бе ягон хел гол дар чунин ҳол осеб бардоштааст. бечора каталониҳо ин вақтҳо гоҳ-гоҳ хурсандӣ мекунанд, барои ҳамин худро камтар сахттар партофтааст. хетрики Месси дар анҷом додани пасҳои головар, шикастани пои Неймар ва аввалин бозии якҷояи собиқ душманон Лионел Месси ва Серхио Рамос. ин ҳама воқеаҳои бозии охирини дастаи ПСЖ дар чемпионати Фаронса бо Сент Этьен буд. Месси дар ҳамаи голҳои ПСЖ саҳми асосӣ дошт, чун Маркиньос ва Анхел Ди Мария маҳз бо партофтҳои Месси гол заданд. ин аввалин хетрики Месси дар пасҳои головар дар ПСЖ аст ва фурсати аз ҳама нохуши ин бозӣ он аст ки Неймар дар як бархурд осеби ҷиддӣ бардошт ва баргашти ӯро дар майдон баъди 1.5 моҳ арзёбӣ мекунанд. чизи муҳими дигаре ки барои мухлисон аҷиб буд, дар як даста бо ҳам бозӣ кардани Рамос ва Месси буд, чун онҳо қаблан чандин маротиба ба танишҳои лафзӣ дучор гардиданд. Рамос ҳамеша дар мусоҳибаҳояш Роналдуро аз Месси боло мегузошт ва муқобили аргентинӣ чандин суханҳои ноҷо ҳам гуфта буд. мақоли одам ба одам мерасад дар тақдири ҳар дуи ин бозингар исбот пайдо кард. Рамос баъдан ба журналистон гуфт ки ман ва Месси солҳост ҳамдигарро ба сифати рақиб мешиносем. ин хушбахтӣ аст ки мо дар як даста бозӣ мекунем. ӯ барои ман ҳамеша яке аз беҳтарин футболбозон аст, ҳарчанд рақами як нест, нешзанон дар охири сухан гуфт Серхио Рамос. ба ҳамин тамом, то дидор, хайр.